дар шаҳри Урганҷи ҷумҳурии Ӯзбекистон мусобиқаи байналмилалӣ оид ба каратедо баргузор шуд. Дар ин чорабинии варзишӣ каратечиён аз ҷумҳуриҳои Тоҷикистон, Ӯзбекистон, Қирғизистон ва Туркманистон иштирок намуданд. Кишвари моро дар ин мусобиқа 20 нафар дастпарвари Федератсияи каратедо ҷундокан бо роҳбарии Фозилҷон Аҳмадов муаррифӣ намуданд. иштирок дар ин чорабиниҳои варзиши мусобиқаҳо, чемпионатҳо ба мо ба варзишгарони мо малакаҳу маҳорати худро боло мебардоранд. Бисёр чизҳо ё бисёр нозикиҳои варзишро омӯхтанд. Аз ҷойҳои таърихии шаҳри Урганҷ, Хева, Бухорою Самарқанд, Ҷиззах ҷойҳои таърихӣ дидан карданд ва бо варзишгарони дигар давлатҳо дӯстӣ пайдо карданд. дар ин мусобиқаи бонуфуз варзишгарони кишвари мо маҳорати баланд нишон дода ба гирифтани 3 медали тилло, 2 нуқра ва 3 биринҷӣ мушарраф шуданд. Я участвовал в международном соревновании по каратэ-до Узбекистан Open и занял первое место. Благодарю организаторов этого соревнования, а также своим родителям, бабушке, дедушке за поддержку. В дальнейшем я буду много заниматься, чтобы стать чемпионом и заполучу черный пояс. من در این مسابقه جام دو گرفتم. آینده میخوام ورزشکاری خوب شوم. ҳангоми бозгашт ин варзишгаронро дар шаҳри Хуҷанд намояндагони бахши кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Хуҷанд, собиқадорони варзиш ва волидони варзишгарон гарму самимӣ пазироӣ намуданд. гуфта шуд ки маҳз натиҷаи таваҷҷуҳу ғамхорӣ ва дастгириҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аст ки имрӯз варзишгарони кишвари мо дар мусобиқаҳои бонуфузи байналмилалию ҷаҳонӣ иштирок намуда Тоҷикистони азизро муаррифӣ менамоянд. Варзишгарони Федератсияи каратедо ҷундокан дар нақша доранд дар баробари мусобиқаҳои ватанӣ имсол боз дар якчанд мусобиқаҳои байналхалқӣ дар пеш истода низ иштирок намуда ба дастовардҳои назаррас ноил шаванд.